радиои озодӣ якояки шумо бинандаи азизро бо наврӯзи хуҷастапай табрик мегӯяд ва ман Шаълои Гулхоҷа бо тозатарин хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар хидмататон қарор дорам. Нахуст дар хати мавзӯъҳое ки имрӯз 21 март дар барнома ҷой додем. ҳама ба наврӯзӣ. сокинони шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои таҷлил аз иди Наврӯз бо атласу адрас ба боғу гулгаштҳо баромаданд. дар гуфтам девор шунав, низомиёни Исроил маҳви реактори эҳтимолан ҳастаии Сурияро дар 11 соли пеш эътироф карда ба Эрон ҳушдор доданд. ва се талоқро аз байн набаред. ҳазорҳо зани мусулмон дар Ҳиндустон ба муқобили қонуни манъи се талоқ садо баланд карданд. мо талаб дорем ки қонуни манъи се талоқ аз эътибор соқит шавад. он зидди занон, зидди инсонҳо, зидди оила ва зидди манфиати умумӣ аст. субҳи 21 март дар вилояти Суғд ва хусатан шаҳри Хуҷанд ҳазорон нафар ба сайру гашти Наврӯзӣ баромаданд. Наврӯзи Хуҷанд аз баргузории маҳфил ва консерт дар назди театри Камол оғоз гардид ва бо сайру гашти субҳгинон дар Чорбоғи ҳамном дар канори қалъаи кӯҳна идома ёфт. Имсол ба фарқ аз солҳои пеш миёни занону духтарон ва атфол пироҳан, ҷомаву камзулҳо аз атлас ва адрас бештар ба назар мерасид. рӯзи 27 март баргузории ҷашни умумии ҷумҳуриявии Наврӯз дар Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо ширкати раиси ҷумҳур Имомалии Раҳмон дар назар аст. аммо имрӯз душанбе чӣ ҳолу ҳаво дошт, аз Шодмони Ятим мефаҳмем. барномаҳои наврӯзии имсола дар чанд гӯшаи пойтахт, хусусан дар боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва майдони 800-солагии Маскав баргузор шуд. субҳи барвақт аз соати 9 чорабиниҳои фарҳангӣ шурӯъ шуд ва то нисфи рӯзӣ идома кард. дар ҳар гӯшаи боғ ба хотири соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ намоишгоҳи ҳунарҳои миллӣ ҳам доир шуд. дар миёни тамошобинони чорабинӣ чеҳраҳои ҳунару санъат ҳам буданд. чанде аз онҳо хотироти аз наврӯз то наврӯзи худро гуфтанд. аз наврӯзи гузашта то ба имрӯз мо аҳли ҳунари театри Аҳорун чандин намоишҳои навро болои саҳна оварданд. пешкаши тамошобинон гардонданд. аз қабили Даҷҷол, намоишҳои Шофаридун. худи ман филмҳои Заволи Сафо ва Меҳри модарро таҳия кардем, омода намудем ва пешкаши тамошобинон гардондем. хотирҳо бисёр буданд. хотирҳо ҳамин ки кӯчаҳо хушрӯ шиданд, истгоҳҳо нақш шиданд, автобусҳо нақш омаданд. мана майдонҳои варзишӣ зиёда аз 100 та майдони варзишӣ шид. ҳатто парерӯз ҷаноби олӣ боғи нави ҷавононро кушод ки яке бисёр боғи муҳташам. умуман навигариву тағйирот бисёр. чор ноҳияи шаҳри Душанбе вақте ки наврӯзиҳо мегузарад, ҳунармандони мо дар он ҷо иштирок мекунанд. саркарда аз раққосаҳо, навозандаҳо, ҳунармандону овозхонон бо шеру таронаҳои нав, бо суруду чакомаҳои нав дар он ҷоҳо иштирок менамоянд. ва дуюм ин наврӯзе ки ғайри шаҳри Душанбе мо боз сафарҳои ҳунарӣ баромада дар ноҳияҳои мисол назди шаҳри Душанбе то биёи марказ ва дигар ҷоҳо ҳунарнамои ҳунармандони мо барҳалу дар он ҷо маълум мебошад. ҷашни имсолаи Наврӯзи ҷумҳуриявӣ рӯзи 27 март дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд баргузор мешавад. вале дар шаҳру ноҳияҳо аз 21 то 26 март ки таътил аст, чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ идома хоҳад дошт. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. вале мутаассифона дар Кобули Афғонистон имрӯз дар пайи як ҳамлаи интиҳорӣ 26 нафар кушта ва 18 тани дигар захмӣ шуданд. гуфта мешавад шахси ҳамлавар пиёда будааст ва худро дар рӯбарӯи бемористони Алиобод воқеъ дар наздикиҳои донишгоҳи Кобул мунфаҷир кардааст. бештари қурбонёни ин ҳодиса ғайринизомиён ҳастанд. шахси интиҳоркунанда қабл аз расидан ба ҳадаф аз сӯи пулис шиносоӣ шуда ва худро инфиҷор додааст, вале гуфта нашудааст ки ӯ ҳадафи ҳамла ба куҷоро дошт. то ба ҳол ҳеҷ гурӯҳи масъулияти ин ҳамларо бардошт нагирифтааст.
امروز اسرائیل با نشر یک نوار محو реактори ҳастаии суриyaро дар 11 соли пеш бар уҳда гирифт. мақомоти ин кишвар ҳамчунин иқрор намуданд ки дар соли 2016 низ ба сурия бомба партоб карданд. чунин эътирофи исроилро коршиносон ба маънои ҳушдор ба ҳукумати эрон медонанд ки то рафт ҳузури низомии худро дар сурия тақвият мебахшад. хиромон бақозода бо тафсилоти ин мавзӯъ. рӯзи 21 март низомиёни исроил эътироф карданд ки реактори ба эҳтимоли зиёд ҳастаии сурияро дар соли 2007 маҳз давлати яҳудӣ аз байн бурд. исроил таъкид кард ки ба ин васила як таҳдиди ҷиддӣ маҳв шуда паёме ба кишварҳои дигар низ ирсол шуд. рӯзи чоршанбе артиши исроил навори ҳамлаи ҳавоӣ ба реактори Ал-Кубар воқеъ дар биёбони канори шаҳри Дайр-аз-Зур, яъне дар 480 километри дохили Сурияро намоиш дод. эълони исроил баъд аз он нашр шуд ки моҳҳои ахир сарвазири исроил Беньямин Нетаньяҳу борҳо аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҷомеаи ҷаҳонӣ дархост кард ки дар муқобили Сурия ва муттафиқаш Эрон аз иқдоми шадидтаре кор гиранд. нетаньяҳу борҳо ҳушдор додааст ки исроил ҳеҷ гоҳ ба Эрон имкон намедиҳад ки ба силоҳи ҳастаӣ дастрасӣ пайдо кунад. ӯ ҳамчунин исрор меварзад ки исроил имкон намедиҳад Эрон дар Сурия корхонаи тавлиди мушак сохта давлати яҳудиро бо таҳдид мувоҷеҳ кунад. агентии байналмилалии нирӯи ҳастаӣ гуфт ки ба эҳтимоли зиёд ин пойгоҳ реактори ҳастаӣ дошт ва Сурия мебоист дар бораи мавҷудияти он ба ҷомеаи ҷаҳонӣ хабар медод. сурия дар соли 1970 созиши адами тавсеяи силоҳи ҳастаиро имзо карда доимо изҳор мекард ки пойгоҳи ёдшуда реактори ҳастаӣ надорад. мақомоти Димишқ ҳамкориҳои ҳастаӣ бо Кореяи Шимолиро рад мекарданд. Эрон таъкид мекунад ки барномаи ҳастаии Теҳрон ҳадафҳои осоишта дорад. хабаргузории Reuters бо ирсоли ин хабар хотирнишон мекунад ки то ҳанӯз назари манбаъҳои мустақил дар бораи навори низомиёни Исроил нашр нашудааст. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. рӯзи гузашта теъдоди зиёди занони мусулмон дар Ҳиндустон ба тарафдории се талоқ ба хиёбонҳо рехтанд. ба гуфтаи ин занон, онҳо мехоҳанд қавонини шариат бетағйир бимонад ва қонуни манъи се талоқ бекор карда шавад. се талоқ ибораест ки агар мард онро ба забон орад, зиндагии муштараки ӯ бо ҳамсараш ба поён мерасад. аммо зоҳиран чунин шароит барои занони мусулмони Ҳинд қобили қабул аст. соҷидаи мирзо мавзӯъро идома медиҳад. рӯзи сешанбе дар шаҳри ғарбии Нагпури Ҳиндустон ҳазорҳо зани бурқапӯш бар зидди лағви қонуни се талоқ садо баланд карданд. дар моҳи декабри соли 2017 палатаи поёнии парлумони Ҳиндустон лоиҳаи қонуни манъи се талоқро қабул кард. пеш аз он дар моҳи август додгоҳи конститутсионии Ҳиндустон таъкид карда буд қонуне ки ба мард имкон медиҳад танҳо бо гуфтани калимаи талоқ аз занаш озод шавад ба сарқонуни Ҳиндустон мухолиф аст. дар раҳпаймоии рӯзи 20 март эътирозгарон исрор карданд ки қонуни лағви се талоқ бо пешниҳоди чанд зан қабул шудааст ва назари аксариятро нодида мегирад. бар пояи қонуни нав фарде ки занашро се талоқ додааст мавриди муҷозоти ҳатмӣ қарор мегирад ва ҳатто аз имкони гарав ё муҷозоти шартӣ маҳрум мешавад. ҳукумат мехоҳад бо талаби чанд зан қонунҳои исломиро тағйир диҳад. аз ин рӯ мо ҷамъ шудем то паёми худро расонем. ҳукумати Ҳиндустон бояд садои занонро бишнавад ки мо мухолифи вуруди тағйирот ба шариати исломӣ ҳастем. мо талаб дорем ки қонуни манъи се талоқ аз эътибор соқит шавад. он зидди занон, зидди инсонҳо, зидди оила ва зидди манфиати умумӣ аст. ҳиндустон яке аз кишварҳои камшумори олам аст ки дар он қонуни се талоқ вуҷуд дорад. баъзе гурӯҳҳои исломӣ мухолифи амалӣ шудани талоқ бо як сухани мард ҳастанд ва мегӯянд қонунҳои шаҳрвандии Ҳиндустон озодиву истиқлоли оину мазҳабро ҳимоят мекунанд. пайравони дину оинҳои ҳинду қонунҳои худро ба замона мутобиқ карданд, вале қонунҳои исломии ин кишвар мавриди бозбинӣ қарор нагирифтаанд. бармегардем ба Тоҷикистон. дастури мақомот барои пӯшидани пироҳанҳои миллӣ ва расидани баҳор кори дузандагон дар Тоҷикистонро зиёд кардааст. баъзе аз дузандагони ҷавон мегӯянд дар ин рӯзҳо муштарионашон ба ҳадде зиёд аст ки баъзе шабҳо намехобанд. ҳамкорони мо ба хонаи яке аз ин дузандагони ҷавон рафтанд ки дар таъмини 10 нафар кӯмак мекунад. мавлудаи шармгин дар назди силоҳаш истодааст. бо ин силоҳ дар таъмини хонаводаи 10 нафарӣ кӯмак мекунад.
بسیارتر کردهای عروسی چکن میدوزم، هم فرمان سرانداز تاقی کرده همش. از 17 سالگی دوزندگی را یاد گرفت و حالا یکی از دوزنده های با تجربه شهری لیوکند یا سربندی سابق به حساب می رود. پیراهن های رنگابرنگ میزاجان را از هر کنج و کنار ختلان به خانه اشان می آرد. اول امی فقط شهر سربند امی دختم، بعد که امی خیلی چقدر هستن که زنکا ایش میپرسن کی دختر چقدر خیلی ادریسواد میکنن، هم خیلی اساسا خیلی مشهور شدن. بعد امی قرغن را بردن زکاسوما، بعد دنغره، بالجوان، کنگرد، دوشنبه، همه شب نویا میبرن. در آستانه نوروز و شبهای کوتاه بهار امسال با صدای ماشینه درزدوزیش اعضای دیگری خانواده را به داد آورده است، ولی او را درک میکنند چون میدانند که به خاطر آنها نیز کار میکند. برای هم پولی دانشگاه ما جمع میکردم، بخیر خونه در چی ضرور هسته، یگان چی ضروره میخرم. مولوده 19 ساله به شرافت نوروز در کمتر از یک ماه 4000 سامانی پول تحصیل در فاکولته تاریخ و حقوق دانشگاه به نام ناصر خسرو را جمع می کند. امروزها از 5 تا 10 فرمایش می گیرد. فقط امی نوروزی ده نوروز دا میتونم که امی دگواری سومی مکتب ما جمع بکنم. خیلی بعد نوروزی خیلی نوروز دا زکاس بسیاره، بعد نوروز خیلی زکاس نیست، هسته کمتر، فقط عروسا میوین. واقعا سخت‌ترین کار برایش دوختن پیراهن عروسی است که وقت زیاد میگیرد. کرته عروسی ایمی اگر ای سهر بشینم تا بگه ها یک کرته ایمی عروسی را همه فرما بود میکنم، سرانداز همه چقدی تا 300-350 هر خیل میدوزم. مولوده میگوید هرچند کارش زیاد است ولی تحصیل را هم جدی میگیرد چون برای آیندهش مهم است. از مادر هنری دوزندگی را آموخته است. مادری که میگوید از داشتن چنین فرزند میفخرد. هنر را یادشان دادم، چون ایودشان میبری انا مورد چی نمیکنه، غم نمیته. امی خودشان چی میکنه؟ امینت خودشان پل میوانه استفاده میبره. عزیزه ساکن شهر باختر که پیراهن‌های ملی را خوش دارد میگوید واقعا در ایام نوروز پیدا کردن دوزنده‌ای که فرمایش قبول کند آسان نیست. در همون دوزنده‌ای که ما برای فرمایش می رویم مثلا کاتالوگ و ژورنال های هستند که همین همچون نمونه تیار کرده موندگی، بعد ما وابسته به سیمو به قد و بست دیگه چی من خودم میرم انتخاب کردم. اما مولوده در خانه با استفاده از موسم مساعد به کارش ادامه می‌دهد تا هم پول کار کند و هم امکان بدهد که مشتریانش در عید لباس نو و زیبا بپوشند. писари 22 солаи Гулшералӣ собиқ вазири энерживу саноати Тоҷикистон ва аз наздикони Умалии Раҳмон дигар бора муҷозот шуд. Диловар Гуловро барои аз меъёр зиёд кардани шишаи мошинаш беш аз 6000 сомонӣ ҷарима карданд. Диловар Гулов ҳафтаи гузашта барои майдавбошӣ баъд аз 5 рӯзи ҳабси маъмурӣ аз боздоштгоҳ озод шуда буд, аммо ҳамагӣ баъди 2 рӯз кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ӯро бо нақлиёташ боздошт намуданд. Худрав ба Диловар Гулов танҳо баъди супоридани ҷарима ва тоза кардани шишаи пеш баргардонида мешавад. ва бинандагони азиз, ҳамкорони ӯ бароятон як барномаи фарогиру дидани наврӯзиро таҳия карданд ва биёед ҳоло як пораи онро ҳамроҳ мебинем. дуруст аст. ин чорта дига рустамҷон ҳамин нон гирифтагишон қатъияти тамом мегирад. ҳамин авай мекунад. ишкаи моя сер кардан аз ховали گلها را به 6 قطار در فصل بهار. این
این برنامه چند قسمت عبارت است و آن را شما میتوانید در سامانه ما www.azadi.org و بخش اولش را در آزادی ویدیو یوتیوب تماشا کنید. بار دیگر نفس تازه نوروزی را به شما و خانواده گرامیتان تبریک میگویم و دعا میکنیم که همه ما تا نوروز دیگر برسیم. خدا نگهداری هر یک شما باشد.